ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. алҳамдулилло моам хубем. имрӯз рӯзи самбусакунӣ будай. модарҷонам кати апам ду каса зувола тунук карда руған кардестиян. зуволаҳо тайёр шуд. ҳозинои ҳамаша бурида мехел кулчача борин тунук дорам. имрӯз самбуса мекунам. хоҳарам хонаш рафтестай барои хоҳарам кардестиян. апамшону модарҷонам ино ҳама каса мехел самбуса тайёр дорем. беҳад самбусаи варақин, самбусаи хушрӯ мебиёд духтаро. дар духовка мондем. самбусаҳои тайёр кардем нимша гирифта бурдан. ҳамин хашмон озболис дар дурин духовка ҳастай. духтаро ҳам хабари хуш дорам, ҳам хабаре ки манбаъ зиқовар ҳастай. ман ҳозир аз Тоҷикистон дурустӣ сер накардам, аз пеши модар апоҳо сер накардам. мо рӯзи 5 январ билет дорем, Россия сафар дорем. мо мехостем бисёртар истем, аммо рӯзи мо ҳамин қадар будай, худованд ҳамин қадар ба мо розигӣ додай. мо билета 51,300 чанд гирифтем. аз тарафи Россия гирифтан шавҳарам. ин буд хабари хушам. ҳеҷ гап надорад, ман вай мекунам. Россия меравам аз сира моҳ, худо хоста бошад вақти каникули кӯдако бо мебиёем. хулас ҳамин хел духтаро куҷое бошем саломат бошем, хоҳ пеши падару модар бошад, хоҳ пеши шавҳар бошад, куҷое бошад ҳамин саломату хурсанд бошем. мо басай падар модарам ҳам хел хурсанд бошад, модар басай. ҳай падарҷонам Россияда ва модарҷонам ҳамин хел Тоҷикистонда. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. имрӯз ҳамроҳи духтарчаҳом бозори Корвон рафтестем. ҳаво хунук, офтобак буромадай, ба фикрам имрӯз гармак мекунад, лекин ҳаво хунук. духтарчаҳоя гирифтаму бачаҷонама кати модарҷонам мондам, гуфтам равам чизое дар кория гирем. худо хоста бошад бо онсу биёям, чизе ки гирифтам ба шумо нишон метиҳам. духтаро бозор Корвон омадем. ман намиқа чиз гирифтам. тезакак омадем, соати 8 рафтем, 11:30 омадем. то мошин даште омадем ки худаш 12 шуд. ҳоли ман якта ба шумо нишон метиҳам ки бозори Корвон чи харидем. хариди туникаи ғавса гирифтам. иноя яҷа рафтем, 70 сомонӣ додан. набинен чи хел ғавса ки хушрӯ бофтагиай. нархи обтун додан мона 70 сом. ғавса ки хушрӯяй духтари майдакияй бо инҷаш хел доштай. ин духтари калоним. ғавса ки хушрӯяй даст барои зимистон аҷоиб хушрӯяй, болош куртка мепӯшанд. бо ин хеле гирифтам шумо духтаро. ина 50 сомонӣ гирифтам. набинем ғавсак, инам ғавсак хушрӯяй, лекин намедонам аниқ пад мезанад ё ки не. барои даруни хона ғавсак хушрӯ ҳам ба иша гирифтем, ҳам ба иша дута гирифтам. ако чи хеле ки медонед, ман постоянно як хела кӯдакомда мегирам. не духтари калоним. ҷош хок шуда чи шуда. хайр хулас намехел дута мехели куртача гирифтем. барои ғавсакӣ буданашон гирифт. хай катушкам занад вай дорам, апарача дорам, тезакак тоза мекунем. бо инҷода якта Фотимаҷонда вай гирифтам, румолча гирифтам.
куртажам хеле фиолетовый буд, по цвети амин румолча манда гир гуфта ки духтари калон шудай бо по цвети куртаж бо румол мехостай. Ба як тайм хеле румолча ина 10 сомонда гирифтумша. Бо ин хеле шапкаи ғафсак барои кӯдакҳоя гирифтем. Як тайни хеле шапка барои худма гирифтум, дарунаш ғафсак, айтаи садр мекунӣ. Зимистонда хушрияй. Нархи ин бошад 25 сомон. Анаи кӯдакода ини хеле шарфу шапка иноя гирифтум, ино 75 сомонӣ. 80 сомон гу 75 дута гирифтум, 75 сомон дод. Ғафсаки хушрӯй, инашам бинед хел ғафсаки хушрӯяй. Ана инаш инай духтари майдаки, инай калони. Инам ҳамин хел дарунаш ғафсаки хушрӯй. Курткаҳошон дар Россия ҳамин хел ваян сери цветан. На дарунаш набинед, барои ҳамин сери гирифтам. Духтаро ин хел кӯдакода пинеткича барои даруни хона гирифтам. 3 донаш 10 сомон гуфт, аммо раҳода набинед, дарунаш ғафсакай. Россия акӯ гармам бошад, се равно пол хунукай. Ҳар якташда яктаги гирифтам хеле. Ҳамин куртои бамбук духтагиам зиёдтир, 3 донаш 10 сом гуфт, баъд гирифтам. Барои духтаро яктаги бурук гирифтам. Ин бурукоя 100 сомонӣ гирифтам ҳар душта. Дарунашон начос доранд. Ина начос ғафсак доранд. Бурукҳо 100 сомонӣ, ҳар душ ҳамин хел як нарх. Баъд Муҳаммадҷонда як тайми хеле костюм буруки джинс ин тройка гирифтам. Хаяку зимистонда нево ай баҳор мепӯшад. Джинс доштак майдашид Микаилҷон додем. Барои ҳамин барои ина гирифтам. Ин размери хай калонтаракай мешад, ай баҳоро танашда мешад. Нархи ин 250 сомон. Джинсиш тозаи турецкий гуфта таъриф кардак, ба ина гирифтем. Ин ай Муҳаммадҷон. Ба инҷа ин хеле шодикчакҳои пахтагием барои Муҳаммадҷона гирифтам, барои хай духтароя гирифтам. Барои пахта буданаш гирифтем. Инаша 45 сом гуфтак, инаша 48 сом гуфтак пачкаш. Боз яктаи дигар Муҳаммадҷонда ин хеле шапкача гирифтам. Ин 25 сомон. Инам дарунаш ғафсаки хушрӯя ина. Бо яктаи дигар худамда пояс гирифтам. Беҳад пояси хушрӯй, ёки 30 сом буд, ёки 25 сом буд. Ростӣ намедонам нархаш, ай хотирам баромад. Ба инҷа яктаи дигар бурукчаи ғафсаки хушрӯй. Барои ҳамин ғафсак буданаш гирифтам. Ин 20 сомон. Арзон набинед чӣ хел ғафсаки хушрӯй барои Россия. Аҷоиб хушрӯяй. 20 сомон гуфт. Дар Россия ин хеле чизо вообще қимат меган. Аҷоиб арзон ин. Баъзе чизош беҳад қиматай, баъзе чизое ки хушрӯ ҳастай бо арзонай дар ҳамин корвон. Барои худ ман асосан рафтум, гуфтум аввал куртка худамда мехарам, баъд кӯдакода ки лекин нашуд. Аввал кӯдакода харидум, худум мондум, пулум тамом шуд, хеста омадем бо